салом ва раҳматуллоҳ. Видеои навбати мо дар бораи ба анҷом расидани электрошит ва слаботочный шит ва мехостем мо дар бораи потолочный симора кашидагиам суҳбат кунем. ба хотире ки мо дар потолок симора вақте мекашем ҷо ограничение буд, набояд ай ҷое ки па промой мера 2 сантиметр ва ҷое ки даҳайдарай на зиёда 5 сантиметр бояд ҷо бошад. ба ҳамин хотир мо ҳаракат кардем ки дар плоск фақат плоск браву дар пеши шит дурят шава. ва дуюм тавсия, вақте ки мо ҷамъоварӣ мекунем мо ҳама вақт наклейкаро мечаспонем ба хотире ки баъди мо соҳиби хона бутона ба як осонӣ ёфта кадом автомат айки ҷай ки моро демора телефон накуна. ва мехостем дар бораи дарун суҳбат кунем ва тавсия бидем. Мо ҳама вақт симора ҷамъоварӣ мекардем, кӯчок мемондем, барои дуровардан группаро дила мекардем ва дар ин ҳолат мо симора открита кардем ба хотире ки боло дар ҷоро мо кам монда будем, дар боло растани дар кор. Ба ҳамин хотир мо симора промой савардем ки камтарак ҷоро дар боло мо бозӣ кунем, дар кор шава. ва мо ҳама вақт вақте ки ҷамъоварӣ мекунем нигоҳ мекунем агар ки сими ки омадагия масалан дар 10 сечени боша, агар коммутатсия мо дар 10 мекунем барои ки ҳатман ва ҳатман ай. ва агар ҷо бошад ҳама вақт шумо дар шит дар панҷни ҷо монен ба хотире ки агар хоҳа карда будушем ё ки счётчик мона ё ки ягон контактор мона, агар ҷо бояд ҳама вақт боша. ба хотире ки ҳаст релёе ки дар иҷа мемонанд, электрошиторе ки ҳастай через симо қатъи сигнал мера. ва ҳамин хотир ҳама вақт ҳаракатни ҷо боша дар дури шиток. ва фаромӯш накунед, вақте ки варшни панел ё ки нагреватель вақте ҳастай шумо ай кросс модел барои и ҳатман шумо сим биёрен, промой сим фаза 0, ба хотире ки и ду автомати ҳастай ки ай ҳама нагрузкаи бисёра мегирад. ба ҳамин хотир метавонад ки гар шава шина, ба ҳамин хотир моро промой вардем. ва дар дигар мондагии 18 мо через шина қатем ба хотире ки дар ҷо нагрузка нестай, гар намеша. ва боқӣ сар баланд бошед.